салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. бозиҳои лигаи чемпионҳоро ба як нав таҳлил мекунем. аввалин бозие ки баргузор шуд рақобати дастаҳои Бенфика ва Барселона буд. бозии гузашта бо як нафари кам каталониҳо ҳисобро 1-0 ба фоидаи худ карда буданд. аз ин рӯ барои португалиҳо шонси хеле кам боқӣ монда буд то барсаро дар ин марҳила гузаранд. бозӣ дар Каталония ва бо ҳайати пурраи Барса барои Бенфика осон набуд бозӣ кардан. ин буд ки аз аввал то охир рафти рақобатро нилунориҳо идора мекарданд ва истеъдодҳои ин даста маҳорати инфиродии худро дар дараҷаи олӣ иҷро намуданд. Рафиня аллакай як одами хеле ҷиддӣ дар фазои футбол аст ва ҳамчун лидер голи аввалинро маҳзу ба самар расонида буд. ҳарчанд ба голи ӯ зуд ҷавоб гардониданд, вале Ямал аз масофаи андак дур чунон голи зебо зад ки васф карда наметавонам. ҳоло қисми аввал буд нашуда Рафиня боз як голи дигар ба ҳадаф расониду ҳисоби дидорро 4-1 кард. ҳамин тавр Барселона аввалин дастае шуд ки ба марҳилаи якчорниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. ягон кас баъди чунин нишон дод ягон ҳарфи зиёдтӣ барои Рафиня дорад, ӯ бемуҳобо ин мавсим дар ҳолати беҳтарини варзишӣ қарор дорад. омори ӯ дар лигаи чемпионҳо мафтункунанда аст. 10 бозӣ 11 гол ва 5 партофти головар. шояд баъди Бенфикаро шикаст додан дуюмин хабари хуш барои Рафиня ин буд ки Салоҳ бо Ливерпулаш аз мусобиқа парид. акнун роҳи Рафиня барои туби тиллоӣ ҳамвортар мешавад. Барселона акнун дар даври баъдӣ бо ҷуфти дастаҳои Лил ва Боруссия бозӣ хоҳад кард. аммо мухлисони Барселона хафа нашавед, сеткаи дастаи шумо хеле осонтар аст. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол ба телеграм-канали дар комментария закрипит кардаи ман дароед ва дар вақти регистратсия промокоди 1 Фирдавсро истифода баред. дар аввалин пардохт ба шумо 8000 сомонӣ хоҳанд дод. драмаи асосии марҳилаи яккашниҳоии лигаи чемпионҳо рақобати дастаҳои Ливерпул ва ПСЖ дар майдони Энфилд буд. бозии гузаштаи дастаҳоро дар Парк де Принс дида гуфта будам ки ин бозӣ ПСЖ Ливерпулро мағлуб мекунад. гап ҳамон гап шуд. ҳарчанд аз рӯи оморҳои паст ва зарбаҳои ҷониби дарвоза шогирдони Арне Слот бартарияти комил доштанд, вале ҳамон як голи задаи Усмон Дембеле сари мерсисайдиҳоро билохира хурд. ӯ дар дақиқаи 12 ҳисоби бозиро кушод ва то охири дидор футболбозони Ливерпул 18 зарба заданд, ба задани гол даст наёфтанд. айнан ҳамин сценария дар бозии аввал буд. Ливерпул як зарбаву як гол дошт. ПСЖ дар 27 зарба ҳисобро баробар кардан натавонист. Дембеле имсол воқеан ба фигураи асосии дастаи Парижӣ табдил ёфт. дар мавсими имсола дар ҳамаи мусобиқаҳо бо пираҳани ПСЖ 29-мин голи худро ба ҳадаф расонид. 36 бозӣ, 29 гол ва 6 паси голӣ дар омори бозингари фаронсавӣ сабт шудааст ки ин нисбат ба Дембелеи 5 соли охир фарқият аз замин то сурайё аст. Ливерпул то охир ба задани гол даст наёфту кор то марҳилаи пеналти рафт. Ҷанлуиҷи Донарума зарбаҳои Дарвин Нунеси гапшунав ва Кёртис Ҷонси даступохӯрдаро баргардонид. Усмон Дембеле аз шодиву нишод пеши девори бозингарони Ливерпул ба осмон мепариду хурсандӣ мекард. ҷои аламовари кино ин чашмои сурху ашкои резони Муҳаммад Салоҳ буд ки дилаш барои Ливерпул не, барои худаш месӯхт ки аз ҷоизаи туби тиллоӣ бенасиб монд. акнун гапзанҳои асосӣ ПСЖ, Барселона ва Реал Мадрид монданд ки тақдир яке аз зурҳо пас аз чанд лаҳза ҳал хоҳад шуд. чаро Бавария дастаи Байерро ин қадар осон аз рӯи худ берун кард? тамоман боварам наомад. анҷоми суръати бузург барои Хаби Алонсо, Бавария инчунин дар бозии дуюми даври яккашфинали лигаи чемпионҳо бар Байер пирӯз шуд. онҳо дар меҳмонӣ бо ҳисоби 2-0 ғалабаро ба ҳисоби 3-0 дар ёд илова карданд. Ҳарри Кен аз 5 гол дар 4 иштирок дошт. ӯ дар ду бозӣ омори 3-1 дорад ки ин рекорд миёни футболбозони инглисӣ дар лигаи чемпионҳо аст. ҳоло ӯ 50 амали натиҷабахш дар лигаи чемпионҳо, яъне 39-11 дорад ки миёни бозингарони англисӣ танҳо Дэвид Бекхэм аз ӯ бештар, яъне 16-36 дорад. аммо пеш аз Кен ҳеҷ як англис дар мавсими лигаи чемпионҳо 10 гол назадааст
ва ҳоло ҳамлагари Бавария аллакай 10 голу 2 паси голӣ дорад. Дар аввал то оғози мавсими Лигаи Чемпионҳо ҳамагӣ се даста аз рӯи қудрат аз тими Мюнхен боло арзёбӣ мешуданд. Ино Сити, Реал ва Арсенал буданд ва то бозиҳои ҷавобии якашфинал низ се даста аз Бавария баландтар буданд. танҳо ба ҷои Сити Ливерпул буд. эҳтимолияти ба даст овардани унвони чемпионӣ аз 8% то ба 14% афзуд. Бавария дар чорякфинал бо Интер бозӣ мекунад ва агар онҳо Интерро мағлуб кунанду каталониҳо дар чорякфинал бар Борусия Дортмунд ё Лил пирӯз шуда ба даври нимниҳоӣ бароянд, пас бар зидди ҳамдигар бозӣ хоҳанд кард. имконияти хеле хуб барои 8-2-ро ҷуброн карданд. муборизаҳои дастаҳои сахт барои идома додани роҳ дар Лигаи Чемпионҳо давом дорад ва дастаҳои ин мавсим заиф буда барои барқарорӣ ва аз навсозӣ камар бастанд. Манчестер Сити аз 9 бозингари ҳайати асосии худ ҷудо мешавад ва Гвардиола тамоман бо одамони дигар дар мавсими оянда бозӣ кардан мехоҳад. аллакай чандин харидҳо шуданд. Масалан, Ҳусанов, Мармушу дигарҳо. акнун Гвардиола ба як бозингари Реал Мадрид чашм ало кардааст. Пеп 2 пой дар як мӯза аз раҳбарияти бошгоҳ хостааст ки Эдуардо Камавингаро харидорӣ намоянд. ҳатто гуфта мешавад ки онҳо ин пешниҳодро ба Реал ва худи Камавинга расониданд, аммо Реал хулосаи онро ба дасти худи футболбоз супорид ки оё ӯ мехоҳад рафтан ё не. худи футболбоз дар ин масъала дудила аст ва то ҳол хулосаи ниҳоии худро набаровардааст. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.